салом тамошобинони муҳтарам. хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 19 феврал ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. ҷумҳурии исломии Эрон аз Душанбе дархост кардааст ки зиндонҳои эрониро аз маҳбасҳои Тоҷикистон озод кунанд. дар феҳристи зиндониҳо исми 7 шаҳрванди Эрон зикр мешавад ки асосан бо ҷурмҳои мисли тамаҷӯӣ, ришваситонӣ ва авбошӣ дар солҳои мухталиф бо қарори додгоҳҳои Тоҷикистон ба зиндон маҳкум шуданд. درخواست کردیم که همه رو عفو کنن که دولت تاجیکستان مصاحبت کنه برای هستن. فعلا که به صورت شخصی پاسخی داده نشده، گفتن بفرستید بررسی کنید. ما تازه فرستادیم، منتظریم به دستشان برسد، تصمیم بگیرن به ما جواب بدن. дархости озод шудани зиндониҳои эронӣ аз маҳбасҳои Тоҷикистон яке аз мавзӯъҳои мулоқоти ахири Эмомалии Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бо муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Эрон Иброҳим Раҳимпур дар Душанбе будааст. мақомоти шаҳри Кӯлоб аз масъулини масҷидҳои маҳаллӣ ки шуморашон 70 адад будааст тақозо карданд ки ба зудтарин фурсат аз қайди давлатӣ гузаранд. шаҳрдории Кӯлоб мегӯяд ки бо сабабҳои номаълум даҳо масҷиде ки солиёни тӯлонӣ амал мекунанд ҳанӯз аз қайди нав нагузаштанд. тибқи як тасмими ахири мақомоти Кӯлоб сохтмони 20 масҷид ки дар замони шӯравӣ маҳалли истироҳати пирон, солон ё чойхона ҳисоб мешуданд дубора ба ихтиёри давлат гузаштанд. 8 ҳолат дар шаҳри Кӯлоб маъмун шахсоне ки ғайри расмӣ фаъолият мекарданд тибқи моддаи 474 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озодӣ виҷдони интиҳодҳои динӣ ҷаримабандӣ карда шуданд ба муҳлати 7 маоши ақал яъне 280 сомонӣ. тибқи тасмими ҳукумати Тоҷикистон тамоми муассисаҳои динии кишвар бояд аз қайди давлатӣ гузашта имомхатибон имтиҳон супоранд, либоси ягона ба бар ва аз ҳукумат кӯмакпулӣ дарёфт кунанд. дар Душанбе яке аз бозорҳои маъруфи Ганҷина муваққаттан баста шуд. масъулон мегӯянд ки сабабаш дар риоя нашудани қоидаҳои оташнишонӣ будааст. дар ин бозор беш аз 200 фурӯшанда ба тиҷорат машғул аст. ин бозор аз дуконҳои маъмулӣ ва мағозаҳо ё супермаркетҳои дуошёна иборат аст. вазъи сиҳатии мактабхоне ки дар як моҷарои байни муҳассилони ду мактаби маҳаллаи 33 шаҳри Душанбе ҷароҳат бардоштааст мӯътадил аст. ҷовидон Одинаеви 18-сола ки дар ҷанҷоли шоми 17 феврал ба шикамаш корт хӯрдааст дар беморхонаи қарияи боло зери назари табибон қарор дорад. моҷарои ахир байни хонандагони мактабҳои 32 ва 59 шаҳри Душанбе рух дод. тафсилоти ин мавзӯъ дар сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи шумо.